санаи 20 июл дар ҷумҳурии Тоҷикистон Иди Саиди Қурбон таҷлил карда мешавад. Дар ин бора дирӯз зимни баргузории Маҷлиси шӯрои уламои Марказии Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе қарор қабул гардид. Тибқи қарори мазкур 20 июл соати 6:30 субҳ дар масҷидҳои ҷомеаи мамлакат намози Иди Саиди Қурбон баргузор мешавад. Иди Қурбон бошад ҷанбасти маносики ҳаҷ аст. имсол бо сабабҳое ки ба ҳамагон маълум аст, яъне бемории сироятӣ ки дар тамоми дунё ҳаст, аз хориҷи Арабистони Саудӣ ҳеҷ кас ба ҳаҷ намеравад. фақат касоне ки дар дохили Арабистони Саудӣ ҳастанд, онҳо метавонанд ки бо риояи ҳамон масофаҳо ҳаҷро ба ҷо биёранд. лекин аз хориҷи кишвар, яъне аз тамоми дунё ҳеҷ кас ба ҳаҷ намеравад. ҳама сол дар кишвар Иди Қурбон ҷашн гирифта мешавад, аммо соли гузашта аз сабаби пандемияи коронавирус ин идро сокинони кишвар ҷашн гирифта натавонистанд. имсол бошад Иди Қурбон бо назардошти риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар кишвар баргузор мегардад, яъне пӯшидани ниқоб, риояи фосилаи иҷтимоӣ ва истифодаи маҳлулҳои антисептикӣ. хусусиятҳои ин ид аз иди рамазон он аст ки дар ин ид қурбонӣ мекунанд, яъне баъди хондани намози ид қурбонӣ сар мешавад. касоне ки онҳо қудрат ва тавоноӣ доранд қурбонӣ мекунанд. ҳадаф аз қурбонӣ хайру иҳсон аст ва пеш солҳои гузашта мувофиқи суннат қурбониро ба се тақсим мекарданд. як қисмашро пухта медоданд, як қисмашро хом тақсим мекарданд, як қисмашро масалан барои оила нигаҳ медоштанд. лекин ҳозир ки дар ин айём бемории сироятӣ вуҷуд дорад, бояд мардум дар хонаводаҳо ҷамъ шуда қурбонипазӣ накунанд. беҳтараш он аст ки ҳамон қурбониро хом тақсим кунанд, савобияташ беҳтар. киҳо қурбонӣ карда метавонанд? Ба ин савол раиси шӯрои уламои вилояти Суғд ҳоҷи Ҳусайн Мӯсозода чунин посух доданд ки танҳо шахсоне ки тавоноӣ доранд метавонанд қурбонӣ кунанд. Ба шахсони камбизоат қурбонӣ кардан зарурат надорад. Инчунин қайд намуданд ки дар ин вазъияти пандемия беҳтараш мардум дар якҷо ҷамъ нашаванд ва қурбонипазӣ накунанд, зеро ҳоло дар кишвар дуввумбора вируси коронавирус ба қайд гирифта шудааст. гузориши меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.